13 сентябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Поҷаи Поёни ҷамоати деҳоти Боқӣ Раҳимзодаи ноҳияи Рашт бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54-ро мавриди истифода қарор доданд. Бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳидоятҳои Пешвои миллат бо ташаббуси сокини ноҳияи Рашт Муҳиб Бобоҷонов дар якҷоягӣ бо фарзандони саховатпеша сохта шудааст. 13 сентябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Поҷаи Поёни ҷамоати деҳоти Боқӣ Раҳимзодаи ноҳияи Рашт бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54-ро мавриди истифода қарор доданд. Иншооти нави соҳаи маориф аз ду ошёна ва таҳхона иборат буда, минбаъд 780 хонанда метавонанд дар ду баст дар синфхонаҳои замонавии он таҳсил намоянд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шароити муҳайё шуда баҳои баланд дода, наврасонро барои истифодаи босамар аз имконияти муосири таълимӣ, таҳсили намунавӣ ва дӯст доштани ватан ҳидоят карданд. Корҳои созандагиву бунёдкорӣ бахшида ба 33-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба манфиати халқу миллат идома дорад. Дар тӯли ин солҳо кишвари мо ба як қатор дастовардҳо ноил гардид. Истиқлолияти кишвар дастоварди бузурги Пешвои муаззами миллат аст. Маҳз ин сулҳу ваҳдат ба кишвари мо созандагиву бунёдкорӣ овард ва мо соҳиби чунин мактаби зебо гаштем. Мо як ватан дорем, ки номаш Тоҷикистон мебошад. Имрӯз шукргузор аз он ҳастем, ки зери раҳнамоию сарпарастии Пешвои муаззами миллат ҳастем. Бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳидоятҳои Пешвои миллат бо ташаббуси сокини ноҳияи Рашт Муҳиб Бобоҷонов сохта шудааст. Бо шарофати истиқлоли давлатӣ дар заминаи дастгириҳои пайвастаи сарвари давлат имрӯз ҳар як сокини ҷумҳурӣ, аз ҷумла намояндагони бахши хусусӣ, кӯшиш доранд, ки дар татбиқи сиёсати иҷтимоии ҳукумати кишвар ва ояндаи дурахшони насли наврас саҳмгузор бошанд. Ман шукронаи истиқлол, шукронаи сулҳу салоҳро мекунам, ки дар чунин мамлакати орому тинҷ зиндагӣ ба сар бурда истодаем. Мо бо ҳамроҳии фарзандонам ба хулоса омадем, ки бояд як мактаби таҳсилоти ҳамогунӣ ба талаботи байналмилалӣ ҷавобгӯ бисозем, ба баҳрабардорӣ супорем. Сарвари давлат дар суханрониаш мегӯяд, ки мустаҳкамии пояи давлат мо агар фикр кунем, рӯ ба маориф биёрем. Ҳамаи ин ободиҳо, ҳамаи ин созкориҳо ва чӣ қадар роҳҳо, чӣ қадар нақбҳо, чӣ қадар мактабҳои баландошиёна дар Душанбе, хонаҳои дар зери партави роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат шуда истодааст. Бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 дар асоси лоиҳаи муосир мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ сохта шуда, хонандагон метавонанд дар синфхонаҳои фанҳои химия, физика, биология, технологияи иттилоотӣ ва дигар синфхонаҳо илмҳои дақиқ омӯзанд. Дар синфхонаи технология хонандагон бо истифода аз имконияти ҳозиразамон ҳунарҳои гуногунро аз овони мактабӣ аз худ мекунанд. Инчунин барои омӯзиши касби дӯзандагӣ ва ҳунари пазандагӣ синфхонаҳои алоҳида барои духтарон пешбинӣ шудааст. Дар таҳхонаи муассиса барои ба тамрини бадан машғул шудани хонандагон толори варзишӣ сохта шудааст. Ҳамзамон ҷавонону наврасон имкон доранд, ки дар назди муассиса дар майдончаи варзишӣ ба машқ машғул шаванд. Устод Айнӣ дар яке аз шеърпораҳои худ фармудааст, ки бемактабонро набвад ҳаёте, об аст мактаб, нон аст мактаб. Агар мактаб, агар муассиса обу нон ки бошад, бояд мо ҳамагон, бояд хурду бузург, пиру барно аз домани мактаб бояд ки чанг занем, зеро ки ояндаи мо аз мактаб вобастагӣ дорад. Давра ба давра, алалхусус дар моҳи июн 40% музди маоши кормандони соҳаи маориф баланд бардошта шуд. Мо омӯзгоронро лозим меояд, ки ба таълиму тарбияи насли наврас боз ҳам сидқан камар бибандем. Бояд ки мо ба дилсӯзии ҷаноби олӣ дилсӯзона ҷавоб гардонем. Мо насли ояндасози миллат Аз ифтитоҳи ин бинои замонавӣ хурсанду шодмон гардида, барои чунин мактаби зебову замонавӣ, ки дорои тамоми таҷҳизоти донишомӯзист, аз роҳбари давлат сипосгузорем. Масоҳати умумии ҳудуди бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 54 1,5 гектарро ташкил намуда, саҳни муассиса чароғону сабзкорӣ шуда, дар он мутобиқ ба талабот барои фароғати таълимгирандагон имконият фароҳам гардидааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдоми соҳибкорони ватандӯст баҳои баланд дода, омӯзгоронро ба истифодаи самарабахш аз имконияти мавҷуда ва дар рӯҳияи худшиносӣ ба камол расонидани наврасон ҳидоят намуданд. Имсол ба хотири баланд бардоштани сифати таълими забони англисӣ дар ноҳияи Рашт 15 нафар омӯзгорони ҷавон аз дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар ҷалб карда шуданд. Зодаи ноҳияи Ишкошом, хатмкунандаи Донишгоҳи давлатии шаҳри Хоруғ ба номи Моёншоҳ Назаршоев мебошам ва дар ин муассиса ба ҳайси омӯзгор кор ва фаъолият менамоям. Имрӯз дар ноҳияи Рашт як бинои замонавӣ, як муассисаи замонавӣ ба истифода дода шуд ва мо омӯзгорон аз ин шароитҳои баланд истифода намуда, хонандагонро дар рӯҳияи хештаншиносӣ тарбия менамоем. Бо роҳнамоии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳибкор Муҳиб Бобоҷонов дар корҳои ободонии ноҳияи Рашт, аз ҷумла бунёди роҳу пулҳо, муассисаҳои таълимӣ, овардани оби нӯшокӣ саҳмгузорӣ намудааст. Роҳи деҳаи Поҷаи Поён бо дарозии зиёда аз 5 километр низ аз ҷониби онҳо асфалтпӯш карда шудааст. Ҳамзамон соҳибкорон бо ҳидояти сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ӯҳдадорӣ гирифтанд, ки тавассути бунёди меҳмонхонаву осоишгоҳҳо дар рушди соҳаи сайёҳӣ дар ноҳияи Рашт, аз ҷумла дар дараи овозадори Камароб саҳмгузор мешаванд.